имтиёзи бадан андаке танқисӣ ва боз ҳам мушкилӣ мавҷуд аст. Инҷо партофте ки буд дақиқ ҳалол аст аз ҷониби седовар ва Саъдӣ Собирзода дар рақобате ки мушоҳида кардем бисёр ҳам иштибоҳ кард. фикр мекунам андаке имтиёзе буд дақиқ ин паҳлӯ аст. паҳлӯ ба паҳлавони хилъати кабуд дошта Идибеки Амиршоҳ. фикр мекардам ки Муҳаммад Солеҳ беҳтарин Muhammad Soleh Hovada. ёдовар мешавем ки Воҳид Гулзода аллакай имтиёзи паҳлӯ дошт ва акнун инҷо боз ҳам паҳлӯ ба намояндаи Рашт дода шуд. парвиз аз ин паҳлӯ акнун дақиқ бале холисона одилона ва шаффофона ҳар се довар ин партофтро паҳлӯ баҳогузорӣ карданд. ана акнун ин дигар ана ин тартиби рақобат дар ниҳоят ҳам самараи дилхоҳ барои Ашурзода ба бор овард ва бидуни баҳсу гуфтугӯҳои зиёд дар ҷуфти охирини зергурӯҳи Би ғалаба ба даст овард ва ба марҳилаи дуюм рохат гирифт. ана тартибе ки гуфтем ва воқеан ҳамин чеҳраи тасодуфӣ нест. Муҳаммадризо яке аз муддаиёни ан ҳамин вазн маҳсуб меёбад ва дар ниҳоят ҳам хеле хуб ҳарифро омӯхт. сеюм бо яке аз чеҳраҳои саршинос рӯ месанҷад. яъне имтиёз ҳалол аст. ҳалол бисёр ҳам дар ин ҷараён Иброҳим Абдуллоев аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ғалаба ба даст овард. мо аз ин бештар умедворем аз ҷомеаи Ҳасан паҳлӯ. бале ҷомеи бисёр ҳам чеҳраи саршинос аст, бисёр ҳам истеъдоди хеле фавқулода дорад ва дар майдон акнун инро ҳам андаке собит кард. доштаи Абдусаттор воқеан ҳам гуфтем акнун ҷои гуфтугӯ нест, ҷое ки дар лаҳзаҳое ки хеле ҳам муносиб аст ва ин чеҳраро ман дар тантанаҳои Наврӯзи минтақаи Кӯлоб бо як тахаллусе хеле махфӣ маърифӣ мекардам ва ин ҷо ҳам бисёр ин чеҳра ин гуфтаҳоро ҳам собит кард. паҳлӯ ба паҳлавони хилъати сафед дошта мусобиқоти имрӯза дар вазни то 60 кило ҳоло ба майдон меоянд. инҳо Муслимбек Каримов кило. мо ҳаминро пайгирӣ мекунем. ин ҳам паҳлӯ хеле ҷолиб. ӯро пеш аз муҳлат, пеш аз хотимаи вақти асосӣ дар даври дуюм дастболо гардонид. ҷомеи Ҳасан андаке ҳоло ки ба ӯ огоҳӣ додан хеле ҳамолӣ хеле ҳамолӣ ҳалол. аввал ва дуввуми мусобиқаи ҷумҳуриявӣ буданд. хеле ҳам сатҳи олӣ, хеле ҳам ҷолиб ва бубинед ки дар як лаҳзаи хеле муносиб мусоиду созгор ин партофтро Муҳаммад Солеҳ анҷом дод ва акнун қувватовҳо ба марҳилаи ниҳоӣ баромаданд. абба минтақаҳо бар ҳалол. инҷо бубинед акнун Муслимбек Каримов мақоми сеюмро касб кард.
برای بهرام. اوه آفرین حلال. انا این آنر زیبایی یعقوب جان با قیاف بود. عبدالرخشی خیلی هم زیبا.